салом дӯстони азиз, имрӯз 1 январ ва вақти он расид ки ҷамъбасти солро анализ карда бинем. Рости гап ман амихел як чанд сол шид амихел феъл дорам ки сол ки тамом мешавад як бор мешинам фикр мекунам ки амин соли гузаштаам чӣ хел гузашт, як соли ҳаётам чӣ хел рафт. Ва бовар мекунед амин рӯз камтарак шиштам анализ кардам, дидам, фикр кардам. худо ва шукр соли ман бениҳоят пурбаракат гузашт. Сайёҳат буд, сафар буд, истироҳат буд, хабарҳои хуш буд, бачадор шудам, боз хешу табору дӯсту наздика хабаргирӣ рафтем. Даромад мо худо ва шукр хуб буд. Унвони старши директориро дар аввали сол тасдиқ кардем. 12 китоб хондам. бо фарзандон, бо оила вақтмон хуб буд. Минимум ҳар моҳ якборӣ як ресторан мерафтем, якҷо мешиштем, зодрӯзоро хуб қайд мекардем, ҷашн мегирифтем. ҳама тарафа баракат зиёд буд. Лекин буд лаҳзаҳое ки якдигарфаҳмӣ кам буд, буд лаҳзаҳое ки ғамгин мешудем, буд лаҳзаҳое ки мушкилиҳо зиёд буд. Лекин ман ва ёро аҳамият наметиҳам, барое ки лаҳзаҳои хубтарину хотирмонтарин дар зиндагии ман ана ҳамон лаҳзаҳое ҳаст ки ман аз онҳо ҳаловат бурдам. Ва ҳамин саҳар истодам, фикр кардам, фақат ҳамон лаҳзаҳои хуб дар ёдам омад. бовар кунед, барои ҳамин имрӯз дар зиндагии мо шумо боз як китоби нонавишта, як китоби тозае омад ки 365 саҳифа дорад. ва ҳар рӯз мо як саҳифа аз ин китобро менависем. пас азизони дил, чӣ хел шумо ин китобро менависед дар дасти худи шумо аст. муаллифам худи шумоед, қаламам дар дасти худи шумо аст. ва худи шумо қарор қабул мекунед ки чӣ хел саҳифаҳои ин китоб рангину гуворо бошанд. барои ҳамин кӯшиш намоед ки зиндагиатонро хуб паси сар намоед. кӯшиш намоед ки хизмататон ба халқи худо расад. кӯшиш намоед ки дар зиндагӣ як шахсияте бошед ки нафъатон, хубиятон ба халқ расад ва ҳар одаме ки бо шумо вохӯрд шуморо раҳмат гӯяд. Стив Ҷобс мегуфт ки ҳар рӯзатонро мисли охирон рӯз дар назар гиред, баъд натиҷаи хуб мешавад.